Ростӣ, ин ҳама вақт ҳамин хел аст, ки вақте ки дар ягон суҳбат бошад ва мегӯянд, ки чор мисра замзама кунед, ва ман мумкин на ин ки ман ҳама ҳунармандон худашонро гум мекунанд. Бале, худашонро гум мекунанд ва ман Вале озод бошед, зеро «Азия Плюс» ин хонаи шумо аст, «Азия Плюс» рафиқи шумо аст, мо дӯстони шумоем. Ташаккури зиёд. Хоки ватан аст тахти Сулаймон хуштар, хори ватан аз лола ва райҳон хуштаре. Аҳ, ҷон! Юсуф ки ба Миср подшоҳӣ мекарде, сад кош гадо будӣ ба Канъон хуштар, сад кош гадо будӣ ба Канъон хуштар. Ташаккур. Ман лабхонӣ кардам, яъне маро дӯсти шумо инҷо, ки дар каноратон нишастааст, дар навор гирифт. Садои шумо садо медиҳад инҷо ва дар навор ман лабхонӣ мекунам, яъне фонограмма, суиистифода аз ҳунари Чоршанбе Аловатов. Дӯсти шумо кист, муаррифӣ накардед. Бале, имрӯз қатъи ман дӯсти беҳтаринам аст, ки ҳама вақт қатъи ман аст, чӣ дар, яъне дар тамоми, яъне проблемаҳое ки мешавад, ва дар ҳама вақтҳои ҳаррӯза қатъи ман аст, Фирдавсҷон, бародарам. Фирдавс, хуш омадед ба барномаи мо. Хуб ҳастед шумо? Шукри Худо. Шумо рафиқи Чоршанбе Аловатов. Ташаккур, хуш омадед ба студияи мо. Ҳазор раҳмат. Хуб, шумо гуфтед, ки дар ҳама проблемаҳо дар канори шумо аст. Кадом проблемаҳоро шумо дар назар доред? Ростӣ, фикр мекунам, ки ҳар намуд проблема. Масалан, яктоашро мисол биёред. Ростӣ, яктоашро мисол агар гӯям, мисол, ягон чизе ба ман дар кор мешавад, ман намедонам чӣ кор кунам ва дарҳол ба Фирдавс: «Фирдавсҷон, бародар, ҳамин хел кор дар кор шуд, ки метавонӣ...» Масалан, чӣ? Масалан, биёед, як мисоли рӯшан меорем, як ҳодисаро ба хотир биёред, як ҳодиса, ки масалан шумо ба душворӣ печидед ва Фирдавс шуморо аз он душворӣ раҳо кард. Ростӣ, Чӣ, это между нами гуфтед. Рости, ин хел фикр мекунам, дар ёдам намеғалтад, аммо ҳамин хели, чӣ гӯям, ҳолатҳо бисёр мешавад. Агар як мисоли вижа меовардед, хеле мавқеи Фирдавсро мо дар ҳаёти шумо маълум мекардем, яъне чӣ гуна рафиқ аст, рафиқи содиқ, рафиқи вафодор, ва як мисоли рӯшан меовардед, хубтар мешуд. Не, ростӣ, ман бо Фирдавс Три в одном, агар бигӯям хали. Как три в одном? Приведите какой-нибудь пример, какой-нибудь случай можете привести? Ростӣ, мо чанд сол, мисол, шинос ҳастем, ҳамчун беҳад бародари наздик, дӯсти наздик. Як занги телефонӣ аст, Чоршанбе, ман узр мехоҳам. Алло, салом алейкум. Ассалому алайкум. Ва алейкум барсалом. Гулҷаҳон, ин шумо ҳастед? Бале. О, қурбони шумо мешавам, хуш омадед ба барномаи мо. Саломат бошед, хуб ҳастан, акай Орзу? Ташаккур, сипос. Ба Чоршанбе Аловатов чӣ гуфтан мехостед, Гулҷаҳон? Гулҷаҳон дӯсти радиои «Азия Плюс» аст, роҳруб аст, роҳро мерубад. Ташаккур. Ба Чоршанбе Аловатов мехоҳам муваффақият дар корҳояшон таманно дорам ва савол дорам, ки бо кадом сабаб ном исми шуморо Чоршанбе мондаанд. Саломат бошед. Ташаккур, ташаккур, Гулҷаҳон. Гулҷаҳон пешдастӣ кард. Ин саволро ман мехостам, ки лоақал дар байни барнома ба таври дипломатӣ пешниҳод кунам, аммо Гулҷаҳон пешдастӣ кард. Ин Гулҷаҳон бояд рӯзноманигор мешуд. Ташаккур, апаҷон, беҳад саволи шавқовар астам, хато намекунам. Бисёриҳо ин саволро ба ман доданд ва чанд сол шуд, ки ин саволро ман дигар нашунидам аз ягон кас. Чунки ҷавоб дода будед. Бале, чунки ҷавобам додам ва мумкин омӯхт шудам мардум. Бале, исмамро барои чӣ Чоршанбе монданд, ки номи бобокалонам Чоршанбе буд ва бале, ва ба ҳамон хотир ман бобокалонамро, ростӣ, хабар нестам дар зиндагиаш ва барои ҳамин кай вақте ки бобокалонам аз дунё гузаштанд, модарам Яъне кай вақте ки ман ба дунё омадам, модарам тасмим гирифтанд, ки маро ҳамноми падарашон гузоранд. Ин бобои модариятон? Бале, падари модариам аст. Падари модаратон. Бале. Аҷоиб, аҷоиб. Яъне шумо рӯзи чоршанбе таваллуд нашудаед? Не, не, не. Дирӯз, медонед, Одил, як шунавандаи мо гуфт, ки чаро чоршанберо дар рӯзи ҷумъа даъват мекунед, дар рӯзи чоршанбе бояд даъват мекунед. Аз дирӯз боз мунтазират ҳастанд, мунтазири шумо ҳастанд шунавандаҳо. Ва аҷоиб аст, шумо дар оилаи санъаткор ба дунё омадед, а? Бале, бале, ман дар оилаи санъаткор ба дунё омадам. Падарам ҳунарманд ҳастанд, Ҳақназар Алватов. Ман медонам, Ҳақназар Алватов яке аз ҳунармандони бориз, номдор ва писандида, маҳфилорои хеле пурҳунар ҳастанд. Бале, ва ростӣ, дар ҳамон муҳите ки ман аз кӯдакиам, ман бародар надоштам ва як худам ки писари ягона будам, дар ҳамон муҳите ки калон шудам, ки вақте ки падарам, мисол, мешиштанд, менавохтанд, эҷод мекарданд ва ман ҳам, яъне фақат ҳамон фикри дар сари ман буд, ки мисол, ман ҳам мехоҳам рӯзе як ҳунарманд шавам ва ҳунарманди номдор, ҳама шиносанд, ҳурмату эҳтиром кунанд. Ва ростӣ, шукри худо, ки мисол, ба ҳамон орзуҳоятон расидам. Аҷоиб. Баъди чанде, дӯстони азиз, тақрибан баъди ним соат, таронаи нави Чоршанбе Аловатовро рӯнамоӣ мекунем аввалин бор дар радиои Азия Плюс. Ин таронаро ҳанӯз ҳеҷ кас нашунидааст. Ин тарона мисли кулчае ҳаст, ки нав аз танур мекананд, гарм, ҳанӯз ҳеҷ кас нагазидааст, ҳеҷ кас маззаашро начашидааст. Ва ин кулчаи гармро мо аз танур канда ба шумо пешкаш мекунем ва бичашед, маззаашро бубинед, бубинед, ки чӣ гуна аст ин таронаи зебову дилкаш. Чоршанбе Аловатов бояд дар бораи ин тарона маълумот бидиҳад, ки оҳангсозаш кист, ки банду баст кардааст, ки арранҷмент кардааст ва дар куҷо таҳия гардидааст, ки ҳисса дорад. Баъди чанде, баъд аз реклама, дӯстони азиз, боз пайваст мешавем. Баъди ним соати дигар таронаи муҷаддади Чоршанбе Аловатовро рӯнамоӣ мекунем. Бо радиои Азия Плюс бимонед, мо ҳамеша бо шумо ҳастем. Дарвозаи дилро мекушоем. Меҳмон дар Азия Плюс. Рафиқони азиз, Чоршанбе Аловатов меҳмони барномаи Дурбин аст. Мустақим нашр мешавем. Марҳамат, саволҳои худро пешкаш кунед. Вайбери мо 884 0107, телефони ҳамеша фаъоли мо 446 107 107. Ман мехостам, ки дар бораи таронаи нав маълумот бидиҳед, ки таронаи нав чӣ ном дорад, таронае ки ҳанӯз ҳеҷ кас нашунидааст ва аввалин бор ҳоло дар радиои Азия Плюс шунавандаҳо онро хоҳанд шунид. Бале, тӯли як 3 моҳ шуд ё ки зиёдтар дар болои як таронаи дигар ҷадиди худам кор кардем ва хушбахтона тарона аллакай тамом шуд ва ман имрӯз мехостам, ки аввалин бор дар радиои Азия Плюс онро пешкаши тамоми мухлисонам гардонам. Тарона ном дорад «Медонӣ ё не». «Медонӣ ё не» ва тарона хеле Нӯшиҷон кунед, барои меҳмонони мо қаҳва оварданд. Ҳамкори азизу гироми қадри мо Зарина бону қаҳваи бисёр лазиз овардааст барои меҳмонони азизи мо. Сипос мегӯем, ташаккур, Зарина. Ва тарона ном дорад «Медонӣ ё не». Ҳама ба якчанд дӯстонам гуфтанд, ки нав таронаи навам меборад, «Медонӣ ё не». Гуфтанд, ки ин тарона аллакай ҳаста, аз гурӯҳи Паре «Медонӣ ё не» доранд. Ман гуфтам, ин он суруд нест, танҳо номаш «Медонӣ ё не» аст. Бале, ва суруд аз як хеле Бубахшед, як занги телефонӣ аст. Алло, салом алейкум, аз мухлисони шумо. Салом. Мутаассифам, як бори дигар занг бизанед, мунтазири занги телефонии шумо ҳастем. Идома бидиҳед. Бале, суруд аз як хеле ҳунарманди ва ҳофизи хеле хуб, устод гӯем хато намекунам, Толиб Саодатқадамов, ки сурудҳои хеле машҳур доранд ва ин сурудро ба ман тӯҳфа карданд. Гуфта ман гуфтам, ки устодам, ин суруд ба ман хеле маъқул аст ва эшон гуфтанд, ки ман ин сурудро ба ту тӯҳфа мекунам, марҳамат, гиред, arrangement оро диҳед ва хонед. Ва баъд Тӯҳфаро қабул кардед бо ҷону дил? Бале, бо ҷону дил қабул кардам ва Дар ин шабу рӯзе, ки як оҳанг арзиши баланд дорад, ин гуна тӯҳфа боиси офаринхонӣ аст. Ташаккур мегӯем. Барои чӣ ки ман хеле миннатдор ҳастам аз устод Толиб Саодатқадам. Ва баъд як дӯсти наздики мо, ки ороишгари мусиқӣ, хеле ороишгари хуб ҳастанд, Ҷовид Рӯзиев. Фақат нагӯ, ки Ҷовид Рӯзиев ҳам тӯҳфа кард. Ҷовид Рӯзиев тӯҳфа накард. Дар ҳаёташ тӯҳфа намекунад Ҷовид Рӯзиев. Баъд омадам назди Ҷовид, гуфтам: «Ҷовидҷон, ами хеле суруд аст ку, як гӯш кун». Баъд Ҷовид гӯш кард, гуфт: «О, хеле суруди зур аст ва боварӣ дорам, ки суруд хеле як ҷои худашро меёбад дар назди мардум, дар назди шунавандагон». Ва баъд бо Ҷовид шиштем ва сурудро танзим кард, оро дод. Ва кай вақте ки ба ман занг зад, гуфт: «Чоршанбе, суруд тайёр аст, биё гӯш кун», ман рафтам, гӯш кардам ва ба ман дар ҳамон ҳолат маъқул шуд. Ман боварӣ доштам, ки ин суруд ҳатман, яъне, як хит мешавад. Аҷоиб, аҷоиб! Ин сурудро ҳанӯз касе нашунидааст ва аввалин бор дар радиои Азия Плюс рӯнамоӣ, яъне презентатсия мешавад ин суруд. Ва бигӯед, ки тасмим доред music video, яъне намоҳанги онро сабт кунед? Бале, тасмим дорем, ки клипашро сабт кунем ва боз фикр мекунам, бо клипаш ҷалбтар мекунад, яъне мухлисонро, ва танҳо интизор, камтар интизор. Медонӣ, дар як занги телефонӣ аст. Алло, салом алейкум. Ва алейкум барсалом, баландтар ҳарф бизанед. Одилҷон, салом алейкум. Шумо Одил ҳастед? Дина, ака Чоршанбе, мо як шӯхӣ сахт кардем қатъи. Ман фаҳмидам. Ман дар бораи шӯхии шумо гуфтам аллакай. Мо гуфтем, чӣ вақт дида дар рӯзи панҷшанбе. Ростӣ, манам мехостам рӯзи чоршанбе биём ва чунки барнома фақат рӯзи ҷумъа. Дина ман як соат хандидам. Одил, ташаккур ба шумо. Бале, бародар, хуш омадӣ ба саҳнаву ба студия. Чӣ орзу некиҳое дошта бошӣ, Худованд амалӣ гардонад. Ташаккури зиёд. Мо дар роҳ тарафи масҷид рафтесем, агар вақт бошад, тайёрӣ ба намози ҷумъа, марҳамат. Ташаккур, ташаккур, Одилҷон, сипос. Баъд аз намоз ҳатман боз тамос бигиред, мунтазир ҳастем ва пешопеши ба намоз рафтанатон аз Чоршанбе хоҳиш мекунем, ки боз дар бораи умуман рӯзгору зиндагии худаш қисса бикунад, чун дар бораи дӯстӣ ҳарф задем. Ман мехостам, ки бо ягон мисоли вижа дӯстиро исбот кунед, чун дӯсти шумо Фирдавс инҷо нишастааст. Ягон мисоли рӯшан оварда метавонед, ки садоқати дӯстро исбот кунад? Акай Орзу, шумо беҳад саволои кунҷков, беҳад одами кунҷков ҳастед. Ман дар пеши шумо ҳама чиз аз ёдам баромад, амон лаҳзаое ки мисол бо дӯстам ва бо дӯстон мешавад. Масалан, дар лаҳзаи дар лаҳзае ки мо нашр шудем ва реклама мустақиман рӯи лайф омад, мо ҳарф задем дар бораи кадом як ҳодисае, ки бо тарроҳ алоқамандӣ дорад. Шумо сухан гуфтед, ки тарроҳ сари вақт либоси шуморо омода накард. Дар ин бора ҳарф бизанед, ки дӯст чӣ гуна ба кӯмаки шумо шитофт. Бале. Ин чӣ гуна ҳодиса буд? Кадом тарроҳ, кай, дар куҷо ва чӣ гуна? Ростӣ, аку, ман намегӯям кадом тарроҳ ва мегӯям, ки мисол дар як проекти хеле як калон кор кардем ва пеши тарроҳ, яъне дизайнер рафтем, то ки ҳамон ҳама либосу анҷоме ки аст бояд тайёр кунанд. Ва ростӣ, маслиҳатҳо кардем ва ҳама нақш шуд ва баъдан мумкин корашон ғалтид ё чиз нашуд. Баъд он кор, чӣ хел гӯям, дигар гум шуданд, бале. Чӣ гуна шуд? Гуфтива ки качи вай качи обещать кард моро, ҳар як вай кард, ки сухан кард, не ки вай одам гум шуд. Гуфтива ки як вай шуд, момро ҳама қабул кунед, ҳам вай задемиш, занг задемиш, ҳама чизош хомӯш аст. Занг задед фақат? Хо, занг задемиш, кофтемиш. Дигар хел назадед? Не, не, не. Фақат занг задед? Фақат мо занг задемиш, фақат мо кофтемиша. Баъд мағзи гап ҳамин буд, ки пеш ҳамин, яъне ҳолатро Фирдавс якум камтарак хай бохабар буду оле. Баъд ман занг задум, гуфтам, хеле проблема шуд, чӣ кор кунем, ки вақт дигар нест. Баъд гуфт, хай бест. Яъне ин пешопеш ягон баромади шумо дар рӯи? Бале, бале. Ва бод Фирдавс гуфт, хай ку бест, ман ягон чораша меёбам. Баъд ман чӣ хурсандам, ки Фирдавс бисёр шиносо дорад, беҳад шиносои бисёр дорад, ки ҳама вақт метавонанд дастгирӣ кунам. Ва боз мара занг зад, гуфт, ман аллакай ёфтум, кор буд шуд. Рафтем ба пеши тарроҳи дигар ва баъд ростӣ омадум, рафтем ва корҳои мо охир. Дар он лаҳза Фирдавс ба шумо кӯмак кард? Бале. Ин аст садоқати на дӯст. Танҳо дар он лаҳза ва ина ҳамин хел лаҳзаҳо беҳад бисёр мешаванд, ка вақте ки мисол ман ба Фирдавс занг мезанам, ин мегӯяд, ман дар ҷои корам ҳастам ва бисёр вақтам танг аст. Ва ман мегӯям, ки беҳад, яъне фаврӣ кор ғалтид, ки ту бояд биё. Ин мегӯяд, майлаш. Баъд мебинам, баъди 5 дақиқа боз дар пешам аст. Ва барои ки барои ҳамин ман хеле, яъне, миннатдор ҳастам. Омад агар ки ҳама ҷо гуфти ки часпик бошад, албат ман ҳар дақиқа пас вай, Фирдавс, вай, ту омадӣ, ҳозир меом, биҷум ки дер шуд кор, биҷум ам қабал дигар. Бисёр хуб. Ман таманно мекунам, ки риштаи дӯстии шумо ҳеҷ гаҳ канда нашавад. Ва баъди чанде боз, дӯстони азиз, рӯи лайф мебароем. Ҳоло як бахши бисёр ҷолиб, «Мир в цифрах», садо медиҳад баъд аз ин реклама ва баъд аз реклама суруди деринтизори Чоршанбе Аловатов «Медонӣ ё на». Гӯш кунед, ҳаловат бибаред. Ва ман медонам, ки имрӯз ҷумъа аст, ҳоло намозгузорон ба ҷониби масоҷид мешитобанд. Ба ҳамаи намозгузорон дар ин рӯзи одина, дар ин рӯзи покиза, муназзаҳ ибодати самимона талаб мекунем. Ва инак гӯш кунед бахши «Мир в цифрах» ро баъд аз ин реклама ва баъд аз реклама суруди Чоршанбе Аловатов бо номи «Медонӣ ё не» аввалин бор дар радиои Азия Плюс барои шунавандаҳо садо медиҳад. Гӯш кунед. Фурӯши либосҳои мардона, занона ва кӯдакона, на танҳо либос, балки пойафзол. Рӯ ба рӯи Садбарг иморати нав бунёд шудааст, дар назди зерзамин, дар ошёнаи дуюми ҳамин иморат ширкати Гелос мега мағозаи либосҳоро кушодааст. Марҳамат, ба он ҷо сар бизанед. Нархи дастрас, сифати боло, ва масъулини ин мағоза мегӯянд, ки агар арзонашро дар ягон ҷо пайдо кардед, биёред, маблағатонро пас мегардонем, либосро тӯҳфа мекунем. Чунин гуфтанд барои мо. Либосҳояшон воқеан бо сифат аст ва ман дар тан яке аз либосҳои ин ширкатро дорам. Дӯстони азиз, хуб, сипос мегӯем ба ҳамаи шумоҳо ва барномаро идома медиҳем. Ин ҷо ба арзи шумо мерасонам, ки Чоршанбе Аловатов меҳмони мо аст ва ман мехоҳам аз Чоршанбе ин замон бипурсам, ки замоне ҳамроҳи падаратон дар тӯю маъракаҳо мегаштед, а? Ман ёдам ҳаст, дар тӯю хурсандиҳо бо мардум будед ва як ҷавони бисёр хомӯш, камгап, ҷавоне, ки аз оддитарин чиз, масалан, ҳатто ҳарф намезадед, то охири тӯй хомӯш менишастед. Ёдам ҳаст, чанд сол пеш ман шуморо бо Ақназар Аловатов, падаратон, медидам. Он вақтҳо дар тӯйҳо кам кам бо падаратон ҳамовозӣ мекардед. Бале. Яъне аз тӯй сар шуд фаъолияти шумо? Рости гап, маро падарам кай вақте ки дар синфи як аллакай яъне қадам ниҳондам, маро падарам, он вақтҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар шаҳри Хоруғ зиндагӣ мекардем ва падарам маро дар мактаби мусиқӣ яъне супоридан додам ва манам ба ман хеле махуш шуд. Ман гуфтам, маро ба мактаби мусиқӣ диҳед ва маро падарам дар он ҷо ба мактаби мусиқӣ додам ва ана аз ҳамон вақтҳо ман аллакай сурудхониро сар кардам дар ҳар чорабиниҳои ҳамон мактабӣ. Ва бачаи шармгин будед? Ростӣ, бачаи хеле шармгин будам. Аз яъне дар куҷое ки мардум бисёр аст, дар он ҷо шарм медоштам ва Сухан намегуфтед? Сухан, бале, сухан намегуфтам ва оҳиста оҳиста ана аз ҳамон вақт сурудхонӣ сар кардам ва баъд синфи шаш дар хотирам аст, ки бо аҳлу оиламон ба марказ, яъне ба шаҳри Душанбе кӯчидем ва дар ин ҷо ҳам маро падарам ба боз як бор дигар ба мактаби мусиқӣ доданд ва дар он ҷо ҳам хатм кардам ва анамин хел оҳиста, оҳиста, оҳиста. Аввалин бор дар куҷо дар микрофон ҳарф зада будед, дар ёдатон аст? Бале. Чӣ гуна эҳсос шуморо он вақт фаро гирифта буд? Рости, аввалин бор кае ки Ман сурудхониро намегӯям, ҳарф заданро. Рости, ҳарф назадам, суруд, ман аллакай суруд хондам. Бале, синфи шаш будам ва дар оинаи нилгун мебинам, ки як лоиҳае аз телевизиони Баҳористон, яъне рафт бо номи «Овози тиллоӣ». Бале, дар он ҷо гуфтанд, ки агар сурудхонӣ тавонӣ ва ҳамин хел ҳунар дошта бошӣ, мо шуморо интизорем, ҳамин хел. Ва манам гуфтам, ки ман ҳатман як бор рафтан дар кор ва худро санҷидан дар кор. Ва баъд бо падарам як ду мусиқӣ, ана ҳамон маротиба ман аввалин бор акнун ба саҳна мебароям ё ба телевизион. Ва баъд бо падарам як ду суруд бо ман тамрин кардам ва баъд ростӣ рафтам ба даври якуми ҳамин барнома. Чӣ гуна эҳсосот фаро гирифт? Дасту по намеларзид? Меларзид, барои чи ки ман дар он ҷо дуромадам, дар он ҷо аъзои жюрӣ буданд ва муаллимаи хеле азизи мо Аётои Муминова, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон. Бале, дар он ҷо жюрӣ будам ва ман ҳамон вақт кае ки аввалин бор дидам, хеле худромро гум кардам ва дар хотир дорам, дар дастам як рубоби бадахшонӣ буд ва Кадом таронаро иҷро кардед? Бале, як таронаи халқӣ. Чӣ гуна буд? Бо рубоб. Ба ёд оварда метавонем? Бале, дар бораи, яъне, ватан буд ва ман ҳамон суруд буд ба рубоби бадахшонӣ ва дар чашмам айнак доштам, айнакҳои, яъне, аз Аз нури чашм. Аз нури чашм, бале. Ва баъд муаллима маро дид ва гуфтанд: «Марҳамат, хонед». Ва ман рубобро гирифта сар кардам ва ростӣ ба муаллима хеле писанд омад ва гуфт: «Офарин, ба ман хеле писанд омад, яъне овозатон хеле қавӣ аст ва мо шуморо табрик мекунем ва ба даври дуюм». Ин яъне аввалин баромади шумо ба саҳнаи калон буд? Бале, ва баъд ба даври дуюм ки омадам, гуфтам, ки ягон суруди халқӣ не, кам дарак ба эстрада монанд бошад. Ва дар даври дуюм омадам, камтарак худро, яъне аллакай ороиши мӯи сарам Дигар хел буд. Айнакоямро гирифтам, рубобамро мондам ва ҳамин хел омадам, дар омадам. Масалан, ҳамин шармгин будан гоҳ гоҳ мисли як комплекс, мисли як уқда инсонро намегузорад, ки пеш биравад. Ҳаминро шумо чӣ гуна аз худатон нест кардед? Зеро ман ёдам ҳаст, чандин сол пеш ман шуморо ҳамроҳи падаратон дар тӯи сури мардум дида будам. Хеле бачаи шармгин будед, вале имрӯз озод ҳарф мезанед, озод сухан, ақидаҳои худро баён мекунед. Чӣ гуна тавонистед? Бале, ин комплекс, ба фикр мекунам, ки агар ҳамин хел давом медод, мумкин ягон пешравию ягон намешуд. Намешуд. Барои чӣ ки ҳунарманд бояд дар ҳар суҳбат, дар ҳар ҷое ки бошад, бояд фикри худро озод баён кунад, фикри худро тавонад баён Чоршанбе, кардан. Бархе аз ҳунармандон, махсусан навозандаҳо, бисёр одамони ҳиссиётиянд, эҳсосиянд навозандаҳо ва сухан гуфтан наметавонанд, Наметавонанд, бале. Комплекс доранд, яъне уқда доранд. Аммо шумо тавонистед ин уқдаро дар худатон нест кунед, аз ботини худ берун бароред. Ва маслиҳати шумо ба онҳо чӣ гуна аст? Шояд бисёриҳо ҳоло фикр мекунанд, ки не, намешавад, ман дигар дар ягон ҷо, дар ягон минбар сухан намегӯям. Маслиҳати шумо ба онҳо? Бале, бисёриҳо ҳамин хел ҳастанд, ки манам мисол дар бисёр яъне суҳбатҳо меравем, чӣ дар телевизион бошад, чӣ дар радио бошад, ва як хел гап мезананд. Ростӣ, ин танқид нест, аммо наметавонанд гап зада, фикри худашонро баён кардан, барои чӣ ки онҳо комплекс доранд, худашонро озод ҳис намекунанд. Агар худро озод ҳис кунӣ, ҳамон гапе ки ҳаст дар мағзи сар, вай Шумо чӣ кор кардед, ки осон озод мебарад. шудед? Ростӣ, ман дар хотир дорам, ки аз ҳамон соле ки ман аллакай дар Овози тиллоӣ будам ва ман дар он ҷо ғолиб, аввал ҷои аввалро гирифтам, ва ин яъне маро ба суҳбатҳо, аллакай ба радио, ба телевизион беҳад бисёр даъват карданд, таклиф карданд ва дар ҳамин хел консертҳо, баъд ҳамин хел оҳиста. Фақат нагӯед, ки мӯъҷиза рух дод, як саҳар хестед, ки шумо бисёр хушчақчақ шудаед. Не, не, не. Мӯъҷиза рух дод. Ин аллакай оҳиста оҳиста шуд, оҳиста. Кӣ оҳиста. кӯмак кард ба шумо? Падар, модар, дар хонавода ки, рафиқон, кӣ кӯмак кард, ки ҳамин шармгиниро як тараф гузориду озод сухан гуфтанро ёд Ростӣ, бигиред? ман фикр мекунам, ба ман ягон кас кӯмак нарасонид. Ин мумкин, фикр мекунам, ки ман ростӣ дар мактабам фақат дарси адабиётро, яъне суруд аз ёд кардан ва қироат кардан хеле дӯст медоштам ва мумкин ин ҳамин барои ман ёрдам кард, ки ман яъне озодона фикри худамро баён карда тавонам. Аҷоиб! Ман имрӯз тамоман Чоршанбеи дигарро мебинам, Чоршанбее ки чандин сол пеш дида будам, як бачаи шармгине, ки ҳатто ҳарф намезад, ҳамроҳи падараш дар хурсандиҳои мардум мерафт, ширкат мекард. Имрӯз ман Чоршанберо мебинам, ки озод ҳарф мезанад. Яъне онҳое ки уқда доранд, комплекс доранд, дар лобалои микрофон, дар минбарҳо, дар саҳнаҳо метарсанд ҳарф мезананд, инро бидонед, ки ин комплексро, ин уқдаро мешавад бартараф кард. Фақат шумо ба пеш ноҳаросида қадам бизанед. Баъди чанде барномаро идома медиҳем. Дӯстони азиз, бо мо бимонед, мо бо шумо ҳастем ҳамеша. Дар рӯ ба рӯи Садбарг дар шаҳри Душанбе, як иморати нав сохтаанд, дар назди гузаргоҳи зеризаминӣ, дар қабати дуюми он ширкати Гелос мега мағозаи пойафзолу либоси мардона, занона ва кӯдаконаро кушодааст. Бо нархҳои дастрас сифати волоро шумо метавонед пайдо кунед. Марҳамат, ба он ҷо сар бизанед. Сарпарасти барномаи Дурбин ширкати Гелос аст, мега мағозаи либосу пойафзол. Сипос мегӯем ба сарпарастони барномаамон ва аз шумо таклиф мекунем, ки биравед, либосҳои тобистона, либосҳои шинаму зеборо аз он ҷо интихоб кунед, пӯшида дағдаға кунед ва ба сайру гашт бароед. Чоршанбе Аловатов меҳмони мо аст дар барномаи Дурбин. Як бори дигар дуруд мегӯем ба ҳамаи шунавандаҳои азизу гиромӣ қадр. Ман мехоҳам аз Чоршанбе бипурсам, ки саҳифаи Инстаграми шумо алоқамандони зиёде дорад. Ман ин ҷо дидам, алоқамандони шумо аз қариб 30 ҳазоранд, аз 30 ҳазор гузаштаанд. 32 ҳазор фолловер доред шумо дар Инстаграми худ. Ва чашмам ба як эълон бархӯрд ин ҷо. Охирон чизе ки шумо нашр кардаед 5 соат пеш, 5 соат пеш акси худро бо як эълон, эълони консертатон дар саҳифаи Инстаграматон гузоштаед ва навиштаед, ки 10-уми июл аввалин консерти калони Чоршанбе Аловатов соати 17 дар театри ба номи Меҳрубон Назарови шаҳри Хоруғ. Баҳ, баҳ, баҳ! Ана ин навигарӣ, ана ин навигарӣ! Барои навигарӣ мебояд қарсак бизанем. Ташаккур, ташаккур, аки Орзу. Дар бораи ин консерт маълумот бидиҳед. Бале, тӯли чанд вақт шуд, ки ман орзу доштам, ки яъне консерти калони худамро, яъне сольный консерти худамро пешкаши мухлисон гардонам, барои чӣ ки беҳад мухлисон мехоҳанд, интизор буданд ва бисёр менавистанд, ки кай консерти шумо мешавад. Аз Хоруғ сар мекунед? Бале, ва ман аз қалби Бадахшон. Бале, мо тасмим гирифтем, ки якум қадам аз Хоруғ сар мекунем, барои он чӣ ки ҳамон тайёриҳое ки буданд барои консерт. Ростӣ, намедонам, аз чӣ сабаб шуд, ки якум дар шаҳри Хоруғ мешавад ва ҳамин хел, яъне бо ҳамфикрии ҳама. Вале хуб аст, аз Хоруғ, яъне аз баландӣ шурӯъ мекунем. Бале, аз баландӣ сар мекунем. Ва ростӣ, баъд ба яъне ба гӯши тамоми мухлисон мерасонам, ки ана ҳамин рӯз, ки ҳамаи мо шумо яъне интизор будем, аллакай хушбахтона расид ва 10-уми июл. Бале, 10-уми июл, фаромӯш накунед. Июл, фаромӯш накунед, соати 17:00 дар шаҳри Хоруғ, яъне дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Ва на танҳо яъне бошандагони шаҳри Хоруғ ва касоне ки меҳмоно аз марказ, аз Душанбе мераванд, аз тамоми кунҷи Тоҷикистон мераванд, ман ҳамаи шуморо интизор ҳастам ва Ман телефонҳоро эълон мекунам. Касе ки мехоҳад чипта ба даст биёрад, марҳамат, ба телефони 88 088 50 59 ё ин ки 00 005 95 76 занг бизанед. Бале, ва чун ва консерт кардан ин хеле як мушкилои худро дорад ва рости гап, ман миннатдори худро ба мехоҳам ба ду сарпарасте, ки маро дар ин консерти ман дастгирӣ мекунанд. Ин сарпарасти генералии ман Мегафон Тоҷикистон ва сарпараст ширкати Рахш Таксӣ, ки ман миннатдори худро ба онҳо баён мекунам, чунки агар дастгирии онҳо намешуд, мумкин ин консерт боз намешуд. Бале, ва ростӣ, ташаккур ба онҳое мекунам, ки маро дастгирӣ кардам. Ва ман итминони комил дорам ки ва боварии комил дорам, ки ин консерт ба як дараҷаи баланд хоҳад гузашт. Як саволи дигар: консерт ба таври зинда мегузарад, яъне зинда тарона месароед ё ки фонограмма истифода мебаред? Консерт тамоман ба таври зинда, бидуни фонограмма, барои чӣ ки Иҷроиши зинда, навозиши зинда. Бале, иҷроиш ва навозиши зинда, ки мо ана тӯли 3 моҳ шуд, ки машқу тамрин дорем ва ман аллакай 5-6 килограмм вазнамро Партофтед? Партофтам, чунки даводави консерт. Шумо бояд напартоед, шумо худатон лоғар ҳастед, напартоед. Вале ба ҳар сурат, агар шумо чоршанбеи лоғарро дар рӯзи консерт 10-уми июн бубинед, июл бубинед, ҳайрон нашавед, зеро бисёр бачаи пурмасъулият аст. Фикр мекунад, фикр мекунад ва фикри зиёд одамро лоғар мекунад. Ба ҳар хотир, дар Хоруғ барпо мегардад ин консерт. Ва ба таври зинда, яъне иҷроиши зинда. Бале, иҷроиши зинда. Ҷовиду ин навозандаҳо бо шумо мераванд? Ростӣ, Ҷовид намеравад ва ман аллакай команда, як тими худро дорам, ки аз панҷ, аз чор нафар иборат ҳастанд ва хеле музик, яъне навозандаҳои моҳир. Моҳир ҳастанд ва ана он навозандагони ман бо ман мераванд ва фикр мекунам, ки беҳад як барномаи ҷолиб дорем. Бо забони бадахшӣ чизе месароед? Бале, бо забони бадахшонӣ. Бисёр мухлисон менависанд, яъне дархост мекунанд, ки бо забони бадахшонӣ суруд хонед, бо забони бадахшонӣ ягон суруд бароред. Ҳоло метавонед чизе бихонед, як порчае тақдим кунед ба шунавандаҳои мо, зеро фолклори Бадахшон хеле зебо аст, хеле зебо, фолклори аҷоиб дорад Бадахшон. Бале, ман як сурудро, ки бо забони бадахшонӣ ном дорад «Цанавом», агар гиря кунам, бале, ва хеле ба «Цанавом, агар гиря кунам» мешавад. Бале, хеле ба мухлисон қобили қабул шуд ва ҳама вақт дархост мекунанд, ки ака, амон сурудро хонед. Гиря чӣ мешавад бо забони бадахшонӣ? Гиря навом. Навом. Бале. Агар ман гиря кунам, чӣ мешавад? Агар цанавом. Цанавом. Да, цанавом, агар. Биёед, як порчаашро тақдими шунавандаҳо бигардонем, хеле номи ҷолиб. Цатета цанавом, цавеном тоя цашандом, то ишқё цантатавом, хубат коло чиркеном. Цатета цанавом, цавеном тоя цашандом, то ишқё цантатавом, хубат коло чиркеном, то ишқё цантатавом, хубат коло чиркеном. Ташаккур. Аҷоиб, аҷоиб. Бале, ана хеле сурудо, бале, бо забони бадахшонӣ боз якчанд дига суруд дар консерт ҳатман. Боз чӣ? Боз як чиз дигар тақдим бигардонед аз таронаҳои бадахшонӣ. Бале, як суруди дигар, ки камтарак, яъне равишаш эстрада аст, яъне камтарак не, тамоман замонавӣ аст ва ман амонам вай суруди, яъне автор Суруди таълифӣ. Таълифии ман аст, бале, яъне авторский аз ман аст ва ман мехоҳам чор мисраи дигар амонро ба мухлисон замзама кунам. Марҳамат. Гирса ҷӯмбет туткутарка тунтунем чай туятаска асто чихто ознасам сер кугал гирса туятарка. Гирса ҷӯмбет туткутарка тунтунем чай туятаска асто тидо ознасам сер кугал гирса туятарка. Арҷаватағал месатието фукатавоя манчисентарто амо фаму ман моделаддънто озмескенам хоихто честармо. Арҷаватағал месатието фукатавоя манчисентарто амо фаму ман моделаддънто озмескенам хоих вамхабамаш якҷо тундовусто амро тоқагеедано лагмасавам ҷудо. Вамхабамаш якҷо тундовусто амро тоқагеедано лагмасавам ҷудо. Ин ҷаз буд. Бале, ин омехта. Омехта ҷаз дошту рок дошту, каме эстрада дошту фолк дошт, хулоса, як таронаи хеле ҷолиб. Ин таронаро ҳам иҷро мекунед дар рӯзи консерт? Бале. Як саволи дигар, бармегардем ба дирӯз. Дирӯз шумо саҳар ба ман занг задед, ки ба барнома омада наметавонед ва як консерт аст. Дурӯғ гуфтед, ба фикрам. Ростӣ, ман дирӯз ба шумо занг задам, ки ба барнома мутаассифона омада не мумкин, дер кунам. Шумо гуфтед, ки консерт аст. Дар куҷо консерт аст? Ман мехоҳам, ки бифаҳмам. Бале, ростӣ, консерт имрӯз доштем саҳари рӯз қати. Ана акнун озир хай шунавандагон намебинанд, шумо мебинед, дар танам, яъне шиму костюм аст, классика. Ростӣ, имрӯз дар ноҳияи Турсунзода саҳар саҳари рӯз буд. Консерт рӯз. Консерт саҳари. Бахшида ба рӯзи Ваҳдати Миллӣ. Ва саҳар аз хона, ростӣ, соати 6-и саҳар баромадем ва ман фикр кардам, ки мумкин ман яъне дер кунам ба барнома ё ки, аммо ман, ростӣ, хеле Ман сахтгирӣ кардам. Бале, шумо беҳад сахтгирӣ кардед, гуфтед, не, хел намешавад ва ман ами хел гуфтам, акнун чӣ мешавад? Ва боз ба Фирдавс гуфтанд, ки чӣ мешавад, ва мегӯяд, ки не, мо, яъне мо метавонем, мо успеть мекунем. Ва ман, ростӣ, дар он ҷо суруди ман, номураи ман, ки сеюм Сеюм буд. Сеюм буд ва ман аллакай Тез баромада, дар такси шиштам, омадам, то ки яъне ба барнома, хеле ба барнома ман хеле мехостам омадан, бо шумо як суҳбати самимӣ гузарам. Сипос, сипос. Ман узрхоҳӣ мекунам аз шумо, агар дирӯз сахтгирӣ кардам, узрхоҳӣ мекунам. Не, ана он сахтгирӣ буд, ки ман кӯшиш ба харҷ додам, ки расидам. Бале, ва тавонистед, ҳам аз уҳдаи сурудхонӣ дар консерт баромадед, ҳам омадед ба барномаи мо. Аҷаб хуб кардед, ки омадед. Баъди чанде суҳбатро идома медиҳем, дӯстони азиз, бо Чоршанбе Аловатов, ин сарояндаи бузургу матраҳ. Ташаккур. Суруди нав дар Барномаро идома медиҳем. Чоршанбе, ман мехоҳам як савол пешкаш кунам. Ман ба саҳифаи Инстаграми шумо назар афкандам, тамоми аксҳои шумо қариб ки сиёҳ сафеданд. Чаро интихоби ин гуна рангҳоро дӯст медоред? Яъне ранги зиёдро дӯст намедоред, рангҳои камро интихоб мекунед, яъне ба истилоҳ минимализмро дӯст медоред. Ростӣ, дар не, ман бисёр рангҳоро дӯст медорам, аммо вақтҳои охир, яъне ҳамон фотосессияое ки мекунем, мо тасмим гирифтем, ки як камтарак, яъне необычный, яъне ғайриоддӣ. Ғайриоддӣ бошанд, бале, ё сиёҳ, ё яъне дар ба забони русӣ чёрно-белый мегӯянд, ё сиёҳ-сафед. Сиёҳ-сафед бошад. Ва ҳамин хели суратҳо ҳозир дар, яъне, тренд, яъне яъне маъмул аст. Маъмул аст, яъне бале, ҳамин хеле ҳама ҳамин хеле мекунанд, вале мо ҳам хеле тасмим гирифтем, ки якчанд навор аз суратҳо ҳамин хеле бояд бошанд. Як чанд рӯз пеш як акс мондед, акси сиёҳсафед, риш доред. Имрӯз ришро тарошидед. Бале, рости гап, ман Чаро ришро тарошидед? Рости, ман 2 рӯз пеш донишгоҳамро хатм кардан, хушбахтона, ва яъне ҳимояи диплом доштам. Дар ҳимояи диплом бо риш роҳ намедоданд. Роҳ намедиҳанд, бале. Аз ин сабаб ман ришоямро тарошидам ва касоне ки маро мебинанд: «Эй, чаро ришота гирифтӣ? Ба ту мезебад, ҳамин хел мо туро нашинохтем бериш». Ман гуфтам: «Хай, бор мешавад». Боз дар як ҳафта риш медамад. Бале. Хотиррасон мекунам, ки саҳифаи Инстаграми Чоршанбе Аловатов бо ҳуруфи лотинӣ чунин аст: Аловатов_official. Сар бизанед ва аз оддитарин ҷузъиёти ҳаёти эҷодии Чоршанбе Аловатов огаҳӣ пайдо кунед. Хуб, рӯ меорем акнун ба навиштаҳои мухлисон. Тавассути Вайбер чанд паём фиристоданд. Яке аз шунавандаҳои доимии мо, Раъно. Оҳ, дуруд, Раъно, дуруд мегӯям бар шумо. Раъно, бар шумо ва бар аҳли хонаводаатон дуруд мефиристам, дурудамро бипазиред. Раъно навиштааст: «Чоршанбе, барои шумо за ваше мастерство, Чоршанбе, хочу сказать вам по-памирски: ух, гулин турт дакум, ух, гулин турт дакум». Ташаккур, ташаккур. Рано як модари бисёр гиромӣ қадр аст, шунавандаи доимии радиои Азия Плюс. Ташаккур, модари азиз, ва барои хеле як гапҳои самимӣ аз дил. Ва касоне ки маънои ин гапро надонистанд, ман акнун яъне тарҷума мекунам. Ох голентор дакум, яъне ох, ман чӣ гӯям, аз ҷони дил ба ту мехоҳам гулро тӯҳфа кардан. Бале, ташаккур. Бале, ва ман мехоҳам гуфтан, ки ин бояд ман ба шумо гул тӯҳфа кунам, барои ки шумо модар ҳастед, зан ҳастед ва шумо арзандаи гул ҳастед. Ташаккур. Воқеан беҳтарин сухан. Модарон арзандаи тамоми гулҳои дунё ҳастанд ва мехоҳем, ки ҳамаи гулҳои дунёро ба пеши пои Раъно бирезем, ба пеши пои тамоми модарони дунё бирезем. Ва ин ҷо боз Ҷумъахон, яке аз шунавандаҳои доимии радиои Азия Плюс, навиштааст: «Дуруд ба меҳмони шумо. Савол: чанд сол доранд, оиладор ҳастанд ё на?» Бале, ман 23 сола ҳастам, 23 сол дорам ва аллакай ман ҳоло оиладор нестам. 23 сол доред, ҳанӯз ҷавон ҳастед, метавонед боз як ду соли дигар ҷустуҷӯ кунед ё ин ки аллакай ҷустуҷӯро анҷом додед, ёфтед? Не, ман ҳоле дар ҷустуҷӯ ҳастам. Фаъолона дар ҷустуҷӯ қарор доред. Фаъолона. Рости, ман фикр мекунам Аз куҷо ҷустуҷӯ мекунед? Аз Инстаграм, аз интернет? Агар ростшо бигӯям, ҳозир дар ин давру замон беҳад мушкил шудааст ин ошиқу ошиқгарӣ. Шояд бо як тир ду паррандаро аз по афтонданӣ ҳастед: ҳам ба Хоруғ барои консерт меравед, ҳам барои ҷустуҷӯ. Намедонам, инашро фикрӣ накардам, рости гап. Аҷоиб. Хайр, акнун оянда чӣ гуна бонуро шумо ҳамсафари ҳаёти худ интихоб карданед? Чӣ гуна духтаро, яъне ҳамсари ояндаи Чоршанбе Алловатов аз рӯи, масалан, параметрҳояш бояд чӣ гуна бошад? Параметрҳои характер, рафтор, кирдор чӣ гуна бояд бошад? Касб, кор, саводнокӣ, бесаводӣ? Беҳад як саволи. Яъне шавқовар аст барои худам, худи шахсии ман, ва фикр мекунам, ки ҳунармандро хеле мушкил аст фаҳмидан, барои чӣ ки яъне зиндагии рӯзмаррааш беҳад дигар хел аст, аз дигарро фарқ дорад ба куллан. Мисол мешавад, ки саҳари рӯз аз хона мебарояд, дер мебиёяд ё ки чанд ё ки умуман бале, намеояд. Ё ки умуман набиёяд ва телефонашам дастнорас. Аммо бале, рости, хулас, беҳад мушкил аст фаҳмидан ва ҳар бону, ҳар зан, ҳар ҳунарманд қатъи наметавонад, яъне рости созиш карда. Созиш, барои чӣ ки он ман мефаҳмам, он бону, он зан мехоҳад, ки яъне маъшуқааш, яъне ки дӯстдоштааш, шавҳараш дар бараш бошад. Бале, аммо дар роҳи ҳунармандӣ ин камтарак мушкил аст. Чӣ хеле ки қайд кардам, мумкин ба хона набиёи якчанд рӯз. Хулас, ман мехоҳам, ки аз асосан, аз ҳама асос ин яъне якдигарфаҳмӣ аст, ҳурмат кардан, яъне вафодор будан барои ҳамдигар ва ҳурмат кардани падару модар аз ду тараф, ҳурмат кардани якдигар. Ва фикр мекунам, ин аз ҳама асос аст ва ишқу ошиқ, ҳамон муҳаббатам аз ҳамин мумкин сар, яъне Ягон бор ошиқ шудед дар зиндагӣ, Чоршанбе? Беҳад саволи, чӣ гӯям, душвор. Махфӣ. Махфӣ. Бале, фикр мекунам, ҳама ошиқ шудааст. Ошиқ на танҳо, мисол, ошиқи як Не, ман ҳамин зан. Ошиқ, ман ошиқи ҳамин ошиқӣ рӯи ростро дар назар дорам, ки писар ба духтар ошиқ мешавад. Бале. Шудед? Рости, бале, шудам, шудам. Аҳа. Пас чӣ шуд оқибати ин ишқ ё то ҳанӯз идома дорад? Не, то ҳанӯз идома надорад ин ишқ. Ба анҷом расид? Ба анҷом расид, бале. Аҷаб, ин чӣ қисса аст? Биёед, ин қиссаро қисмат мекунем бо шунавандаҳо, то бидонанд, ки чаро ошиқҳо ноком шуданд. Рости, ман ин қиссаро ба ягон кас гуфтагӣ нагуфтагӣ ҳастам ва танҳо метавонам гуфтан, ки мисол, мешавад баъзе ҳолатҳо дар зиндагӣ, ки Чаро аз ҳам ҷудо шудед? Аз ҳам ҷудо мешаванд. Кӣ шуд сабаби ҷудошавӣ? Шумо шудед ё ин ки он духтар? Сабаби ҷудошавӣ мумкин, фикр мекунам, ҳардумон шудем, хато накунам, барои чӣ ки Чӣ иттифоқ уфтод? Ман намедонам, мумкин ягон кас дигар ба ҷои ман мебуд, намегуфт ин қиссаро, вале барои чӣ ки беҳад як қиссаи, яъне дарунӣ аст, махфӣ аст. Ва Ва шумо фаҳмидед, ки ишқ чи аст, вуҷуди инсонро чӣ гуна фаро мегирад, фаҳмидед ҳамин Бале. лаззати ишқро чашидед, талхии ишқро чашидед, заҳри ишқро чашидед. Бале. Ишқ ҳам заҳр дорад, ҳам позаҳр. Бале, барои чӣ ки ин як ҳамон вақте ки он ошиқу маъшуқа ҷудо мешаванд, беҳад як, чӣ гӯям, як рӯзҳое мешаванд, ки намехоҳӣ, ки ягон чи истеъмол кардан, об намехоҳӣ, ки хӯрдан, фақат Об аз гулӯ намегузарад. Бале, ҳатто, аз гулӯ намегузарад ва фақат фикру ҳамон чизи фақат дар ҳамон аст, ки чӣ чаро ин хел шуд, ва дигар аз тамоми корҳоят туро мерезонад ва дигар корҳоятонро аз ёдат мебарорад, фақат ҳамин корро. Ва ин ба аз байн вақт мегузарад ва ин ҳама чиз бо фаромӯш мешавад. Ва ҳоло ба худ омадед баъди маҷрӯҳ шудан дар набарди ишқ? Бале, ҳозир барвақт ба худ омадам ва ҳозир аллакай ман ҳозир, яъне чӣ фикру ақидаҳои ман ҳозираш фақат дар кору, яъне пайкори ман ҳастанд ва яъне, бале. Ва он духтарро гоҳ гоҳ мебинед дар шаҳр? Не. Тамоман? Тамоман. Он духтар, ростӣ, аз шаҳр берун рафт, ба дигар мамлакат рафт. Охирин бор кай вохӯрда будед бо ҳам? Охирин вохӯриятон кай? Охирин вохӯрӣ ҳамон вақте ки Чанд сол пеш? 3-4 сол пеш. 3-4 сол пеш. Чӣ Бале. гуфтед? Худоҳофизӣ кардед? Бале, худоҳофизӣ кардем. Баъде он, баъди он дигар Яъне ягон во нахӯрд. моҷаро миёни шумо нашуд? Моҷаро не. Ман гуфт, ман ростӣ хеле одам ҳастам, ки ман дар дилам ягон кина намегирам, ва ман гуфтам: «Хай, ту ин корро интихоб кардӣ, ин Кадом роҳ- корро? Ҳамон роҳе, ки мисол ба хориҷа Кадом равам. роҳро? А, ба хориҷа рафт? Бале, ва ман гуфтам, ки майлаш, хай, интихоби худат. А, яъне шумо мехостед, ки ба хориҷа нараваду бимонад инҷо? Бале. А, аммо духтар гуфт, ки на, ман ба хориҷа меравам, хориҷаро интихоб кард, аз баҳри ишқаш гузашт. Бале. Баҳ баҳ. Ана Баҳ. ҳамин хеле. Аҷаб қиссаи ҷонсӯзе! Бале, барои ҳамин. Ҳоло дар тамос ҳастед бо ҳам? Не, дар тамос нестем, рости. Ба воситаи мессенҷерҳои интернетӣ ҳам робита надоред? Салом алейкум нестед? Рости, ман аллакай гуфтам, ки ё хориҷаро интихоб мекунӣ, ё ки маро. Баъд, ростӣ, намедонам, аз чӣ сабаб шуд, ҳамин хел шуд, ки мисол рафтанд, ва баъд гуфтам: хай, майлаш, рӯи сафед. Ростӣ, аз диламам сар додам ҳамин хел, яъне. Фаҳмо. Баъди чанде ин қиссаи ошиқонаро идома хоҳем дод. Бо мо бимонед дар Радиои Азия Плюс, азизони ман. Қиссаи ҷонгудози ишқи Чоршанбе ва духтари дӯст доштааш, ки номаш махфист ва номашро намехоҳад Чоршанбе бигирад. Шояд баъди раунди навбатӣ ман кӯшиш кунам, ки номи он духтарро аз забони Чоршанбе берун биёрам. Рафиқон, барномаро идома медиҳем ва қиссаи ишқи бисёр ҷонсӯзи Чоршанбе Аловатовро ба самъи шумо мерасонем. Идома медиҳем. Лоақал бигӯед, ки он духтар аз шаҳри Душанбе буд ё ин ки аз аҳли мардуми Бадахшон буд? Инашро бигӯед, тамом. Номашро ҳам нагӯед, мешавад, Чоршанбеҷон. Бале, он духтар аз Бадахшон. Духтари бадахшонӣ буд? Бале. Номашро намехоҳед бигӯед? Не, ростӣ, номаш фикр мекунам дар кор нест гуфтам. Агар ҳозир он лаҳзаҳоро ба ёд биёред, ҳанӯз ҳам вуҷудатон меларзад, дилатон месӯзад ё? Ростӣ, аз байн бисёр, яъне вақт гузашт. Вақт гузашт, ба ҳозир ман агар мисол ба қафо нигоҳ кунам, ба ман ранги як хобе инро, ама чӣ гӯям, ба кала ба сар мебиёяд, ранги як хобе буд, ки мисол буду гузашт. Боз як савол дигар: мехоҳед, ки дубора ошиқ бишавед? Ин эҳсосҳои ошиқонаро мехоҳед дубора бичашед? Бале, ошиқӣ, ҳамон вақте ки одам ошиқ аст ва тамом фикру Яъне омодаед, ки талхии ишқро бичашед, ширинии ишқро бичашед, омода ҳастед? Ростӣ, намедонам, боз як бор дигар мегӯям, аз байн хеле вақт гузашт ва аллакай сину сол мисол ба боло меравад ва одам дар фикру аҳлу оила мешавад оҳиста оҳиста ва ростӣ, мумкин, боз як бор дигар қайд мекунам, ки барои ман асосан асос, ман дарк кардам, ки асос ин якдигарфаҳмӣ ва яъне ҳурмату ҳамин будааст. Бале, ҳамин будааст. Ва як чиз дигар: шумо чанд сол бо ҳам робитаи ошиқона доштед? Робита, бале, як 4 сол буд ё ки камтар зиёд. 4 сол, ин фурсати хеле тӯлонӣ аст. Бале. Ва шумо чӣ гуна шинос шуда будед? Ростӣ, ҳамаашро гӯям, ҳама фош мешавад. Хайр, акнун ман аз мухлисони Чоршанбе Аловатов хоҳиш мекунам, ки саҳифаи Инстаграми Чоршанберо тарк накунед. Махсусан аз ҷавондухтарҳо хоҳиш мекунам, ки саҳифаи Инстаграми Чоршанбе Аловатовро тарк накунед, зеро миёни онҳо чизе набуд, яъне то ҳанӯз зан надорад ва фаъолона дар ҷустуҷӯ аст. Шояд як рӯз боз ишқи зебову синасӯз вориди қалби зебои Чоршанбе Аловатов мешавад ва бигзор, ки ин ишқро васф бикунад, тараннум бикунад, бисарояд. Инҷо мухлисони шумо навиштанд, ки таронаҳои бадахшонӣ сароиданд хеле зебо ва мо мехоҳем, ки боз аз таронаҳои тоҷикиаш як порчаи замзама бикунанд барои мо. Ташаккур зиёд. Ман мехоҳам як суруди, ки ном дорад «Масти ту ҳастам», суруди ман бо клипаш ба самъи мухлисон баромад ва хеле қобили қабул шуд ин суруд ва Як порчаашро замзама. Бале, як ду порчаашро замзама. Марҳамат, марҳамат. Ҳе, саломат мекунам, ай нури дида, бо ҳамроҳи ту ман дарде надидам. Саломат мекунам, ай нури дида, бо ҳамроҳи ту ман дарде надидам. Ай дили мастам, ошиқат ҳастам, ай дили мастам, ошиқат ҳастам, масти ту ҳастам, ту мепарастам, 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 масти ту ҳастам, ту мепарастам. Ташаккур. Аҷоиб! Ман ин таронаро дар куҷо шунидам? Инро қаблан касе мехонд? Бале, ин тарона аз ҳунарманди хеле дӯстдоштаи мо Самандар Пулодов аст ва ман аз эшон иҷоза гирифт. Бале, дар ин ҷо ҳам мехел шуд, ки иҷоза гирифтам ва эшон ин сурудро, ростӣ, ҳамчун, бале, тӯҳфа боз барои ман ҳадя кардан, гуфтанд, ки боз ба як метавонед бо як стили замонавӣ онро карда. Ва воқеан ҳам тарзи хондани шумо дигаргун аст, яъне муосир аст, бо тарзи худатон мехонед. Садои шумо як садое ҳаст, ки ҳам дар таронаҳои фолклорӣ Мутобиқ меафтад ҳам дар таронаҳои эстрадӣ, ҳам ҷаз, ҳам рок. Ман намедонам, ин чӣ гуна садо аст, ин мӯъҷиза аст. Бале, ростӣ, ман аввалин қадамое, ки ман, яъне, ба сурудхонӣ қадам ниҳондам, ин аз жанри фалак буд, чунки падарам дар ин жанр месароянд, эҷод мекунанд ва барои ман якум аз ҳама, яъне, наздик жанри фалак буд. Ва ман баъд оҳиста оҳиста ман аллакай дигар жанрҳоро сар кардам, гӯш кардам. Ва ман бояд, фикр мекунам, ҳунарманд на танҳо бояд дар ҳамон жанри худ муваффақ бигардад ё ки тавонад хондан, бале, тамоми жанрҳои санъатро бояд аз худ кунад. Ва ман ҳамин хел кардам, тамоми жанрҳои, яъне, эстрадаю ҷазу, мисол, ҳаминҳоро, яъне, ман аз худ кардам, тамоми нозукиҳояшонро, ки ман медонистам, ки барои ман ҳатман дар кор мешавад. Чоршанбе, медонед, бархе аз сарояндаҳо дар як равия ҳунари худро рушд медиҳанд ва то охири умр бо ҳамон равия мераванд, яъне равияи халқи фолклориро интихоб мекунанд, чунки садои онҳо мутобиқ ба ҳамон равия аст. Ва садое, ки дар ҳама равияҳо мутобиқат мекунад, ин садо садои камёфт аст, нодир аст, ин мӯъҷиза аст. Барои ҳамин шумо соҳиби садое ҳастед, ки мӯъҷиза дорад, садои мӯъҷизаосо ҳастед шумо. Дар ҳама жанрҳо садои шумо мутобиқат мекунад, ҳам дар жанрҳои фолклорӣ, суннатӣ, халқӣ, ҳам дар жанри эстрадӣ ва ҳам дар року ҷазу, дар, масалан, жанрҳои муосир ва ғайр аз жанрҳо. Боз ман мехоҳам инҷо бигӯям, ин бурди шумо аст, овози шумо, ин бурди шумо аст. Боз мехоҳам бигӯям, ки бо забонҳои дигар низ месароед. Масалан, ман дидам, ки бо забони русӣ гоҳ-гоҳ месароед. Бале, ман ростӣ бо забони русӣ месароям. Бале, хуб мешавад. Як занги телефонӣ аст, қабул мекунем. Алло, салому алейкум. Салому алейкум, рӯз бахайр. Рӯз бахайр, хуш омадед ба барномаи «Дурбин». Ташаккур, Сайфулло ҳастам, акай Рӯзҷон. Сайфулло ҷон, салом. Хуши зиндагиро таваллуд дорам ва ба меҳмони шумо Чоршанбе Ҳаловатов. Ман як сухани бародар Чоршанбе хелам ғамгин шудам. Бифармоед. Чунки гуфтанд, ки саҳарӣ мо консерт доштем ва сеюм номера консерт суруди худамро хондам, ба таксӣ савор шуда ба пеши шумо ҳозир шудам. Шумо ки, Чоршанбеҷон, ҷоизадори кадом озмуни Як озмуни байналмилалӣ, бале. Бале, ва ҳаҷми андозаи он ҷоиза низ 23 ё ки 24 ҳазор доллар буд. Ва ин пулҳо куҷо шуд? Шумо мошин надорем, ба таксӣ ба барнома омадем. Ташаккур. Ба саволи ман мушаххас ҷавоб медодам ва дар он ҷо ба як духтараки дигар низ ваъдаи кӯмак кардан, як духтараки маъюб, ва ин масъала чӣ шуд, ба ин низ каме рӯшанӣ меандохтанд. Зинда бошед. Хуб, ду савол, сипос. Саволҳои хеле пурмазмун ва саволҳое, ки рӯзноманигорӣ, яъне саволҳои рӯзноманигорӣ агар бигӯем, хато намекунем. Сайфулло, аҳсан бар шумо. Шумо агар рӯзноманигор мешудед, як рӯзноманигори моҳир мешудед. Акнун бигӯед, ки аз он озмуни байналмилалӣ, номи он озмун Бале. Озмуни чӣ буд? «Талант». «Талант». Бале. «Талант» чӣ шуд? Маблағе, ки ба даст омад, куҷо шуд? Гирифтед шумо он маблағро? Чӣ қадар буд? Бале, ростӣ, аз ҳамон маблағе, ки ба даст мегирифтам, камтарак дар он ҷо нофаҳмиҳо шуданд. Бале. Чӣ нофаҳмӣ шуд? Ҳамон маблағро камтар, ростӣ, дер додам ва пурраашро надоданд. Чӣ қадар доданд? Ростӣ, камкам дода истоданд ва То ҳол дода? Бале, то ҳол дода истоданд. Ва саволи дуюме, ки гуфт, ки ҳамон ёрдам ба духтарак. Духтарак, бале, ростӣ, ба он духтараке, ки ёрдам мешуд, ба аллакай ёрдам шуд. Бале, чӣ қадаре ки ман тавонистам. Ёрдам кардед. Бале, ман ёрдам кардам ва чӣ қадаре ки дигар бародарону хоҳарон тавонистанд, ама ёрдам кардам. Ва ростӣ, ба он духтарак, он духтаракро ба ҳамон вай ҷарроҳӣ бояд мекард, равон карданд ва Ҷарроҳӣ шуд? Бале, ҷарроҳӣ шуд. Ташаккур. Акнун чаро мошин нахаридед? Ростӣ, намедонам, ман якум оле чӣ надорам, чӣ мегӯянд? Ҳуҷҷати ронандагӣ. Ҳуҷҷати ронандагӣ надорам. Дуюмаш, ки хондагӣ нестам ронандагиро, ва сеюмаш, ки ба мошин он Медонед, қадар муҳим чи шавқ аст? Хазина доред барои харидани мошин? Ростӣ, ба мошин он қадар шавқам надораму озираш да. Мумкин ният озираш да, агар мисол хазинаам бошад, захираам бошад, Намехаред. мехоҳам ба дигар корро, мисол. Яъне мошин намехаред? Не, озираш да надорам дар фикр, ки мошин харам. Хайр, тамоми шаҳри Душанбе пур аз мошин аст, мошин рехт аст. Бале, мошин- Ин оҳан, Душанбе пур аз оҳанпора шудааст, пури мошин, ва тамоми намуди таксиҳоро метавон дарёфт кард, таксии люкс, Бале. ҳар гуна таксиҳо. Ба ҳамин хотир фикр мекунам, ки аз як ҷиҳатам хуб аст, зеро мардуми Амрико низ тамоми умр иҷора менишинанд, мошинҳоро иҷора мегиранд ва мегӯянд, ки ҳаминаш кофӣ аст, чизе ки хоҳем, дар куҷое ки хоҳем зиндагӣ мекунем. Амрико пур аз биноҳои истиқоматӣ аст ва ҳамашон аз моянд, мегӯянд мардуми Амрико. Барои ҳамин бояд ба молу пулу чизу ин чизҳо дода нашавем. Нашавем, арзишҳои болотар аз ин ҳаст, яъне инсондӯстӣ, инсонпарастӣ, ишқ, муҳаббат ва ғайра. Таманно мекунем, ки Дуруст аст. Шумо билохир ошиқ бишавед ва ба мақсад бирасед. Як бори дигар такрор мекунем, ки консерт баргузор мегардад рӯзи 10-уми июл дар шаҳри Хоруғ, аниқтараш дар театри ба номи Меҳрубон Назарови шаҳри Хоруғ. Аввалин консерти хоси Чоршанбе Аловатов баргузор мегардад 10 июл соати 17. Чиптаҳоро метавонед дастрас кунед бо ин телефон: 88 088 50 59. Марҳамат, Фирдавс, шумо чизе гуфтан Мо мехостед? чоршанбе кати вай мекунем бисёр корҳои вай хайр, хеле гуфтия ки хеле кача мо гуфтия ки вай Корҳои хайр анҷом медиҳед, а? Хеле мо ки качи чизоро хеле афишировать. Ташвиқу тарғиб намекунед. Ташаккур. Намекунем чизоро мо хеле, агани ҳами. Корҳои хайр зиёданд. Не, ҳами ҳама ҷода кач ҳаст ҳами одам, кач оператсия Ташаккур. бошад, вай худаш вай мекунам, яки Фирдавҷон вай суҳмата вай қабиқаб ама худат гуфта ки медонию кач ӯ медонад. Ташаккур, ташаккур, Фирдавс. Сипос мегӯем. Хуш омадед, Чоршанбеҷон, хуш омадед ба барномаи дурбини Радиои Азия Плюс. Барои тамоми хушиҳои зиндагиро таманно мекунем ва ин тӯҳфаи ночизи моро бипазиред. Аз ҷониби сарпарастони мо ин тӯҳфа тақдим мегардад ба меҳмони барнома, чун моро мебинанду мешунаванд дар сомонаҳои иҷтимоӣ, тавассути Ютуб, тавассути Фейсбук моро тамошо мекунанд. Ба бинандаҳо низ дуруду сипос мегӯем, ки тӯли ин соатҳо бо мо буданд. Аз ширкати Гелос, мега мағозаи либосу пойафзоли мардона, занона ва бачагона ин ҳадя, ин тӯҳфа тақдим мегардад ба Чоршанбе Аловатов. Пазиро бошед ин Ташаккур. тӯҳфаро. Ташаккури зиёд. Барномаро инҷо ҷамъбаст мекунем, дӯстони азиз, ва худоҳофизӣ мекунем то барномаҳои оянда. Худоҳофиз, хуш омадед бори дигар, сипос. Хит на Азия Плюс.